30 августи соли 2025 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ бинои таълимии маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва хобгоҳу ошхонаи донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистонро мавриди истифода қарор доданд ва бо аҳли маорифи кишвар вохӯрӣ доир карданд. Суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба муносибати рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ҳайати профессорону омӯзгорон ва донишҷӯён мустақиман тариқи телевизион тамошо карданд. ҳозирин махсусан ба нуктаҳои асосии суханронии пешвои миллат ки ба фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, омӯзгорон ва илмомӯзии ҷавонон дахл дорад, таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, онро барои фаъолияти минбаъдаи худ ҳамчун раҳнамо ба инобат гирифтанд. Ба андешаи роҳбари давлат мулоқоти ҳарсола бо донишҷӯёну хонандагон ва кормандони соҳаи маорифи кишвар дар рӯзи дониш фурсати хубе фароҳам меоварад, ки мо вазъи ин соҳаи ҳаётан муҳимро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор диҳем, зеро маҳз дониш омили асосии рушди устувор ва пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ҳар як давлат, инчунин сарчашмаи муваффақият ва зиндагии осудаи ҳар як инсон мебошад. пешвои миллат зимни суханронӣ ба масъалаҳои аҳамияти сулҳ, вазъи ҷаҳонии муосир, таълиму тарбияи насли наврасу ҷавонон, маблағгузорӣ ба соҳаи маориф, баландбардоштани музди маоши омӯзгорон ва дигар кормандони соҳаи илму маориф, забономӯзӣ ва аз худ кардани технологияи рақамӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, ба масъулин ҷиҳати ҳалли масъалаҳои ҷойдошта ва пешрафти соҳаи илму маориф супоришҳои қатъӣ ва дахлдор ироа намуданд. ёдовар мешавем, ки ҳамосола аз рӯи суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон барои амалисозии дастуру пешниҳоди дар он ироа гардида омода карда шуда, тибқи он кор пеш бурда мешавад, ки бешак барои баландбардоштани сифати таҳсилот ва омодасозии кадрҳои баландихтисос мусоидати бевосита менамояд.